Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва меҳмонони канали мо. Хушомадед ба видеои имрӯза. Ҳозир намихе нархи шарф румолора мехоҳам барои шумо фаҳмонам ва ин нархҳои донаша пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Агар шумо хоҳед метавонед биёед корвон тарафи пажарка 1-12 1 рият. Марҳамат биёед бо аз наздик бинед касоне ки дар Тоҷикистон ҳастанд. Иҷа данаи шарфҳо 60 сомонӣ ва дигароша хеле ки дидед нархош навистагӣ буд. Инаи шарфҳоям беҳад хушрӯян 90 сомон. Бо ҳаст аз анаи аднатониё 55 сомонӣ. И сифати хубшай. Ёдовар мешавам ки нархи донаша гуфта истодаам. Нархи оптумуш бо арзонтарай. Инош 70 сомон. Иноям хушрӯян. Ё румолошан и 70 сомонош. Ина ино бошад ваян 65 сомонӣ шарфам. Ва инчунин ҳастанам хел шарфҳо нигини зиёд 95 сомон. Материалаш жаткаяй. Жатияй бисёр сабук ва ҳангоми дар румол дар сар вай кардан, дар сар кашидан, дар сар бастан вай намешава, намеафта. Ана бинед иҷада ҳастай бисёр ҳам хушрӯ. Ана ина мудо 145 сомонӣ. Ана вай кабуташ дигар нарх буд ва 120 сом буд. И тарафш боша арганзо ҳамаш 145 сомоно бо ин гулои навшай. Шарфҳо якум сортош ҳаст боз аз анаи намудо. Иноям новинкаян 85 сомон шарф ва ҳаст блестящиё. Анаи сиёҳай сангчош тоза 120 сомон. И тарафам ам хел 135 сомонӣ. Набинед тарафш боша 120 сомониё навай бардовую тёмно-синий. Баъд бехта ано 80 сомон блестящии сиёҳ. Мегзарем қисми боло 85 сомонӣ. Баъд 95 сомоно наи комбахтиёшонай. ё шарфҳои комбахтиян. Нигиношо набинед чӣ хеле зиёдай. Касоне ки дӯст медоранд ами нигин зиёд дора бинед. Ана баъд 125 сомон инаи ношай. Ин ваёш ҳамаш гирбишинош 125 сом. Ана ин 150 сом. Санги дизайнерски катёро додагиян гликалон коричневира дидед. Дигарош 85 сомонӣ. Тигро 100 сомонӣ. И тигри оригиналшай. Тигри простоишам ҳастай. 65 сом буд ба фикрам простоиш. Иҷа 75 сом. И шарфҳо ҳамаш бисёр шарфҳои хушрӯян. Ина марҳамат агар хоҳед харидорӣ кардан метавонед дар ватсапи мо нависед ё ин ки голос равон кунед. Албатта ки ма ҷавоб метиҳам ва ба шумо мефаҳмонам ки мо чӣ хел равон мекунем ва дар чанд муддат рафта дар дасти шумо мерасад. Ин шарфҳо ҳамаш 85 сомона 75 сомона чӣ тавре ки навистагӣ буд. Инчунин ҳаст дар инҷа анаи румолои туркӣ. И румоло гул доранд, баъд нигин дорану чӣ доранд, пупак доранд. Хе ҳаст аз анаи намудош 45 сомон. Инаи намудош ино сабука гирбишина хушрӯян. И аввал 50-55 сомон буд. Ҳозир 45 сомонӣ. Ина марҳамат инаи намудошам ҳастай. баъд иношам анамин нарх 45 сомон туркӣ. чӣ тавре ки ба мо фаҳмонидан. ҳаст шарфҳои 95 сомона аз анаин 4 ранг. Бисёр рангҳои хушрӯ ва рангҳои хадавой ба чӣ тарзе ки мегӯянд. Иҷада бо ҳаст дӯстони азиз резинкагиё шарфҳо 50 сомонӣ. Бисёртар хоҳиш мекунам ҳамин чизоро ба навор бигиред. Инак бинед инамин намуд шарфҳо ҳамаш 50 сомонӣ. Шарфи резинкагиян ино. Ана инош бошад ламираж баринан. Ана румолош анаи гирбишинои дубайскира румолош 80 сомон ва ҳаст ва ё шарфҳои анамхе гирбишинӣ поёнша бинед. Ина инош гулай. Ҳамаш гулкорӣ кардагиам 55 сомон. Иноям сор доранд.
ва сорти нақшаи сорти арзонтаршам дорам. ҳаст туркия намхе румоло 45 сомонӣ калони хушруванд. И рангошай вай гулое ки дида истодаед и фақат амин гирди румолда мебиёя. иҷада дӯстони азиз, анами шарфое ки дида истодаед ҳамаш 45 сомониянд. ҳам гирбишнои аднатон дора, ҳам дигар хелош. Анаи шолдоро боша ози навобромадагӣ ҳаст 50 сомонӣ. ҳамаи рангош ҳастай. агар хоҳед метавонед омада бинед ё ин ки дархост кунед, мо равон мекунем. иҷада анаи комбахтиш 75 сомон шарф ва и тарафш бошад бинед 60 сомонӣ. чӣ қадар рангои хушруву шарфора. бо ҳаст анаи резинкагиёш 55 сомонӣ. и бо рангои хушру шайхчунам фасонан. и тараф бо вишивкадоро ҳастай 65 сомонӣ. беҳад шарфҳои фасон 65 сомон. рангошон дар ҳақиқат рангои хушру мондагиай. ҳозир мегзарем ба қисми рӯймол. анаи рӯмолои аввале ки мебинед комбахтӣ шоята шолдораяташ ҳамаш нигинаян. ино комбахтӣ 100 сомониянд. ҳаст бо анамихе комбахтиёи фиолетовию сабз 50 сомон. арганза 75 сом румолуш ва ҳаст 90 сомон анамихел мрамори гулдор. румоли калони хушрувай дӯстони азиз. намин мраморниё. иҷада дӯстони азиз, чӣ тавре ки дида истодаед румолои аввале ки ҳаст шолдорако 100 сомонай. анаи аднатониёи дигар шолдоро 55 сомонай. ва инчунин иҷада бо ҳаст румолои гулдоре ки 45 сомониянд. ина ино 10 сом бандамко майдачаянд 10 сомонӣ. марҳамат, инаи рангошай гулошай. агар ба касе дар кор боша барои духтарчаако метавонед аз анамин бандамко харидорӣ кунед. аз ин шарфҳо бо намхе поёнаш бо дигархе гулдоршам ҳастай. аи гирбишино 55 сомон нархшон. намхе поёни шарф гул мебиёя. ва инаи румолам хушрувай. инаи рангош рангои туркӣ барин. набинед и рангои румолоя 55 сомон. мулоими хушрувай и румол ай сар намеафта. инчунин румолои сафеда мепурсанд. румолои калона марҳамат ҳастан аз анамино чанд намуд. нархошон аз 40 сомон то 60 сомон ай. ман умумӣ карда пурсидам. ҳамин қадар нарх доранд. анаи румолои майда ҳастай. ино рости гап ё 15 сомон ё 20 сомон. хулоса ҳамқай тақрибан. баъд дӯстони азиз ҳаст аз анаи намудо. дидед гирдошон ҳамхе турак дора. ино 10 сомона дорану 15 сомона доранд. марҳамат, агар ба касе дар кор бошад метавонед нависед. мо доставка дорем. тавассути почта равон мекунем. и анамин крестикоя пешошунамхе мебиёя.